салом ҳамватанони азиз, мехоҳам нархи интернети тоҷикистонро бо нархи интернети ҳамсоякишварҳо муқоиса кунам. Дар тоҷикистон 1 гигабайт интернет 70 сомон меистад. Инро ҳамаи мо шумо медонед. Ва мо назар кардем ба ҳамсоякишвар Қирғизистон. Дар Қирғизистон 2.5 гигабайт интернет 50 соми қирғизӣ меистад. 50 соми қирғизӣ 5 сомона 94 дирами тоҷикӣ сомонӣ мешавад. Ва баъдан мо назар кардем ба Афғонистони ҷангзада. Дар Афғонистони ҷангзада 1 гигабайт интернет 49 афғонӣ мебошад. 49 афғонӣ 5 сомона 94 дирами тоҷикӣ мебошад. ва ҳатто мо назар кардем интернети Қазоқистонро. Дар Қазоқистон 8 гигабайт интернет 50 сомонӣ мебошад, ки дар тоҷикистони мо 1 гигабайташ 70 сомон шудааст. ҳатто бародарони азиз, дар Аврупо 20 гигабайт интернет 20 доллар аст. яъне 1 гигабайт интернет дар Аврупо 1 доллар аст. ки кишварҳои Аврупо яке аз давлатҳои пешрафтарин дар рӯи дунё аст. дар тоҷикистони мо ва шумо 1 гигабайт интернеташ 7 доллар меистад. яъне 7 баробар аз Аврупо зиёдтар. ин зулм аст дар ҳаққи ин мардуми тоҷик. як пешниҳод дорам ба ҳукумати Тоҷикистон. агар шумо мардумро бо интернети арзон таъмин карда наметавонед, пас иҷозат бидиҳед ҳамсоякишварҳо биёянд мардуми ва миллати шарифи тоҷикро ба интернети арзон таъмин кунанд. мо ҷавонон худамон хуб медонем ки шумо метавонед интернети ин мардумро арзон кунед. аммо чаро намекунед? чаро яке якбора интернет ба нархи боло рафт ва ин қадар мушкилиҳо чаро дар як рӯз? дар видеоҳои оянда ҳатман дар ин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард. дар охир ман аз ҳамаи шумо ҳамватанони азиз хоҳиш мекунам ки дар ин қазия бетараф набошед. саҳми худатонро бигузоред. ман агар монашавам танҳо ҳастам, ту агар монашавӣ танҳо ҳастӣ. ману ту агар монашавем танҳо ҳастем, ҳар касе нагузорад ману ту мошавем, хонааш вайрон буд.